ассалому алайкум, дӯстони азиз. Дарси шашуми забони русӣ барои шумо оғоз мешавад. Ин дарси мосода аст, яъне гуфтугӯӣ мебошад, то баъзе чизҳоро шумо ёд гиред, баъзе ҷумлаҳои асосиро. ҳозир дарсро аз вазифаи хонагӣ шурӯъ мекунем. Дар вазифаи хонагӣ омада буд, ки дар бораи оилаи худатон бо забони русӣ ду ҷумла, як ҷумлаи нависед. Хонандаи беҳтарини мо Тимая Жизнь ба саволи мо ҷавоб додааст. Сегодня очень хороший и памятный день для нашей семьи. Ведь родился ребенок. Слава Богу. Тарҷумаи ин ҷумла чунин мебошад. Сегодня очень хороший и памятный день для нашей семьи. Имрӯз рӯзи хеле хуб ва хотиравӣ барои аҳли оилаи мо мебошад, чунки кӯдак тифле таваллуд шуд. худоро шукр. акнун ба навиштаи подписчики беҳтарини мо Саодат Боно, ки хеле фаъол мебошад, таваҷҷӯҳ мекунем. Здравствуйте, апай Шаҳло. Салом алейкум, апай Шаҳло. Коротко о моей семье. Кӯтоҳакак дар бораи оилаи худ нақл мекунам. Я благодарю Всевышнему за такой ценный подарок, как моя семья. Ман аз Худованд бисёр миннатдорам, ки чунин як оилаи хеле хуб дорам. Очень люблю свою семью. Ман оилаи худ, яъне хонадони худро хеле дӯст медорам. Ташаккур, Саодат Боно, чун ҳарвақта баҳои шумо 5. акнун дӯстони азиз, ба дарси 6 оғоз мекунем. имрӯз дар бораи саволу ҷавобое, ки масалан вақти патент, вақти шаҳрвандӣ аз шумо бештар мепурсанд дар ҳуҷҷатҳо, яъне мо суҳбат мекунем. Фамилия, имя, отчество мо гузашта будем. Ном, насаб ва номи падар. Дата рождения, рӯзи таваллуд. Гражданство, шаҳрвандӣ. Паспортни данӣ, яъне рақами корти шумо, ки дар он ҷо рақам ҳаст, мисли индекс. Адрес места жительства. Адрес места жительства, нишонии суроға ҷои истиқомати шумо. Семейное положение, яъне шумо дар бораи вазъи оилавиятон гап мезанед, мисол муҷаррад ё оиладор, ё ки худатон онҷо менависед. Где вы учились? Шумо дар куҷо таҳсил кардаед? Мне нравится жить в Москве. Ба ман зиндагӣ дар шаҳри Москав писанд аст. Мы живем в общежитии. Мо дар хобгоҳ зиндагӣ мекунем. Я приехал в Россию зимой в феврале. Ман ба Русия дар фасли зимистон моҳи феврал омадаам. Ба шумо вақте тест нишон метиҳанд, унҷо ҳамин савол аст. Я приехал в Россию зимой в навиштагии феврал, ноябр, март. ҳатман шумо феврал интихоб мекунед, чунки дар фасли зимистон аст. Скажите, пожалуйста, откуда вы приехали в Россию? Марҳамат карда гӯед, шумо аз куҷо ба Русия омадаед? Унҷо ҳам хеле савол аст. Скажите, пожалуйста, вы приехали в Россию? Дар тест омадагӣ откуда, куда, где. Шумо откударо интихоб мекунед. Я из Таҷикистона и очень люблю свою страну. Ман аз Тоҷикистон ҳастам ва ватани худро хеле дӯст медорам. Расскажите о себе. Дар бораи худ нақл кунед. Укажите годи обучения. Солҳои таҳсил ва хатмро нишон диҳед. Ҳатман ин саволҳо шумода меояд. Имею высшее образование. Ман маълумоти олӣ дорам. Мне 47 года, замужем. Ман 47 сола ҳастам, оиладор. Я счастливый человек. Ман инсони хушбахт ҳастам. Сведения о себе. Тарҷумаи ҳол. кӯтоҳакак мо имрӯз бо шумо суҳбат доштем. ҳозир вазифаи хонагӣ метиҳем. Бо забони русӣ каме дар бораи худ нақл кунед. Масалан, меня зовут Лайло. Я приехала из Душанбе.
в каком году, дар кадом сол, дар кадом фасл нависед. Ба ҳамаи шумо хобі хуш, добрих снов, спокойной ночи.